шок, бовар кунен. Охи духтаро нигоҳ кунен 300 сомона сумкои кожаный фасон бори бренд 300 сомон буд. ҳозир скидкаи калон рафтестай гламур китс да садбаргда медонен чанд сом 99 сомон алакай ма худам сетша мегирам барои духтараком. нигоҳ кунен 99 сомоне и кожа ира бинен чӣ хушрувай. мана ина муча бинен моделакош ганда фасонай мана марамат чанд вариант дора 99 сомони качествош беҳтарина. ҳозир қафосам нишонтон битим да. хулоса нигоҳ кунен инам хе массажор дора бинен чӣ бақуввата ки хушрувай. ҳамаги 99 сомон. қисми болора нигоҳ кунен духтаро интихоб зиёдай. мана касреда дар кора барои фарзандотон биёин раҳмат мегӯен. кӯдагира чанд сол мегира баъд бори эксклюзивай бори 300 сомонаяй ҳозир скидкада 99 сомон шудагай. духтаро инчунин кофточкоям 99 сомони шудагай ки бинен дахтон чандсма кофточкай ҳозир 99 сомон шудагай 200 чандсма кофточка. хулоса гӯш кунен маркаи савдои садбарг даи мошина калидори килкда яъне охираш мебиён 34 мағоза мешава. мана марамат рақамошона ман мемонам дар рӯи экран. даставка хоҳен нависен даставкатон мекунанд. омадани бошед марамат биёед ба дараҷаш борои хушрӯ доранд. хеле нарх кӯ бовар кунен ягон ҷода надиден. нигоҳ кунен оригинал кофточкаи 250 сомона скидка рафтестай 99 сомон бовар мекунен. 99 сомоне дар гламур кит. ҳозир аз наздик нишонтон метим ба дараҷаш хушрӯай. размерош духтаро аз ами 6 сола сар карда то духтаракои подростковира размер ҳастай. ина марамат барои мактаб необычный анам хел кофточкаи фасони бои дар кортон боша бихезен биёен гламур китс садбарг даем тамошобино ира бинен ами 250 сомон кам набуд. ҳозир боша скидкаи грандиозный да ҳамаги нархаш 99 сомон шудагай. ва якша бинен охи ишаиш да хушрӯай бовар кунен мана бинен ишаиш да хушрӯай. хулоса 99 сомон раҳмат мегӯен духтаро марамат барои доставкаву дигару дигар рақамошона мемонам. занг бизанен бо кати хичон ҳамсӯҳбат шавед. ина мудакшам бо намегӯен ҳамаш фасонай духтаро борошон ҳамаш фасонай. инами қисма скидка кардагиан бовар кунен 99 сомон. ира бинен охи чӣ хел необычнякан. суроғара гӯш кунен маркаи савдои садбарг даи мошина назди килк даян коридори килк даян. хулоса мағозаи рақами 34 100 сомон бо духтаро бовар кунен 199 сомон шудагай. инам хе двойкаи оригинал маркаи савдои садбарг омадагим духтаро мана марамат успед кунен барои фарзандотон биёен бо нархи дастрастарин харидорӣ кунен. ягон ҷодаи нарх нестай. мана размерош дуруст бигираку раҳмат мегӯен барои 400 сомон бора шумо нимша метиене пулча 199 сомон. качестваш шикарный бадай зури бадан ира бинен моделакош боам хе необычнякан ки нархаш ҳамаги 199 сомон. сиёҳ тёмносини баъд сери. хулоса анами се расветкаи хушрӯра метавонен аз ҷа пайдо кунен. инакоша бинен охи пиҷакш кати чӣ хел фасончаяй дар ҳақиқатам 199 сомон. качестваш гарантия дора. духтаро суроғара гап мезанам ҳатман бихезен кӯдакотона бигирем биёен иҷа кофточкаи фасон сумкаи фасони бренди ҳамаи чи арзон шудагай. суроғара гӯш кунен маркаи савдои садбарг даи мошина калидори килк даян. духтаро ин иҷада бо ини двойкоям аста аз сарафанчики пачом ёрам арзон кардагиан. ина нигоҳ кунен сарафанчикошонам арзон кардагиан. 150 сомон сарафаное ки 300 чанд сум 200 чанд сум 150 сум шудагай. уну двойкаям 199 сум. хулоса гӯш кунен калидори килк маркаи савдои садбарг даи мошина мағозаи рақами 34 рақамашона ман мемонам. суроғашона агар наёфтем бигирен занг бизанен дарава как шумода мефаҳмонанд суроғара. ана очаҷонако хушхабар нигоҳ кунен савёнакои оригинал нигоҳ кунен савёнакои ами якам сорт бинен чанд сум шудагай 100 сомон. гламур китсда 100 сомон шудагай. бовар кунен як баробар зиёд арзон шудагай. мана марамат аз 27 размер то 37 размера ҳастай. бовар кунен ҳама хел сабука харидорош раҳ даянд. диден духтаро ҳам хел сабука ки ҳастай ки пои кӯдак роҳат мекуна ба спинатор дора. диден миёни кӯдак дар намекуна. хулас беҳад хушрӯай. мана диден беҳад фасонаки сабука ки качественияй 100 сомон. касе савёна гирифтагай худаш медона ки чӣ фирмаяй чанд сумаяй. ина марамат гламур китс да садбарг да скидка рафтестай 100 сомонӣ кардагиан савёнакора барои мактаб. дӯстони азиз суроғара мефаҳмонам биёен маркаи савдои садбарг даи мошина калидори килк даян мағозаи гламур китс духтаро 34 мағозаи. хулоса рақамашона ман мемонам номи сайтшон гламур китсай. хулоса рақамора
بگیرن زنگ بزنین سراغ را نیافتین یا که دستافکا خواستین زنگ زنین که تیخچون هم صحبت شوین. انا اکسیا آخی تماشابینا یک بورکک این مغازه بیاین باری اوریجینال скидкаи зури бачидагай пиджакои ряди болора дидесте нами ряди боло ҳамаш пиджакаи духтаро мана марамат 300 сомон буд бори оригинал ҳозир скидка рафтестай тамоми намудуш 150 сомон шидагай бовар мекунед 150 сомон шумо дидестен иша ижда хушру хулоса тамоми намудуш пиджако 150 сомон шидагай баъд инчунин инҷада бо скидкои зур бисёрай инами кофточкои 250 сомон 99 сом шидагай сумкое ки 300 сомон ки бовар кунед кожаи фасонай 300 сомона бори эксклюзивай вай 99 сомон шидагай خلاص аксиёи зур шуморо интизор духтаро навора диден ҳатман бихезен як бора как ами садбарг биёен маркази савдои садбарг даи мошона ҳами калидори килк биёен охираш мебиёен мағозаи рақами 34 инами мағозае ки скидкои грандиозни сар додагай барои фарзандои мову шумора навора то охира тамошо кунен борои оригинали эксклюзив арзон шудагай нигоҳ кунед инами брюко нархои пешнашон 220 сомон буд ҳозир бошад 99 сомон шудагай дигар намудошам нишон тен нигоҳ кунед чӣ хушруча 99 сомона ина марамат каседа дар корай бурд мекунен бихезен биёен бовар кунен иҷа янамуд моделҳои фасон бисёр доранд чомнасини сиёҳ иҷа ҳам духтарона ҳастай ҳам писарона чомнасини сиёҳ бо сери мақсад бисёрай вариант 99 сомонай инчунин сарафанчикошона нигоҳ кунен духтаро сарафаношона бинен ва хушручан ҳамаш бори оригиналай бори дигар такрор мекунам духтаро сарафаное ки 350 сомон буд ҳозир скидка кати 150 сомон шудагай духтаро 150 сомоне ҳаму борои фасон ҳаму борои оригинал бале 150 сомонай хато накунед духтаро бихезен биёен суроғара ӯзи мефаҳмонамтона маркази савдои садбарг даян инами дии мошона калидори килк биёен инами охиронош биёен мағозаи рақами 34 инами мағозаи рақами 34 хулоса ина диден ҳамаи чизе ки ҳастай ами мағозада и тараф новинкая и тараф скидкая хулоса ини қисм скидка и тараф боша новинка борои эксклюзив ина биёен бинен раҳмат мегӯян борои беҳад хушрӯ доранд